агар ки ҳамаи бардори шуморо ҳайрон накарда бошад, баъдан саг званияи полковники қувваҳои ҳарбии Румынияро мегирад. Пуф. Это взрыв мозга. ва чун ҳар вақта пеш аз видеоро сар кардан, ссилкае ки дар комментарияи видео закрепи ҷидега, и ссилка ба шумо имконият метаҳад ки дар бурди ҷанговару бозингарои дӯстдоштатон пул кор кунен. Ба ссилка дар омада дар сайт регистратсия мекунен, нигоҳ кунен ки кадом намуди варзиша шумо бештар мухлисӣ мекунен. Бидонед ки ҳамун ҷанговар ё ин ки ҳамун дастаи бозингар дар бою бозии пешистодаш ғолиб мешавад, то метавонед дар бурди ӯ ба хотире ки ӯ гадат карда метавонед пул кор кунед. Ва фаромӯш накунед ки агар ки полни регистратсия карданӣ шиден, дар вақти пополнени кардани баланстон промокоди канала истифода баред. И промокод ба шумо имконият метаҳад ки мувофиқи пули пуркардагитон бонус ба даст биёред. Мисол 1000 рубл монди, 1000 рубл бонус мегирӣ. 6000 рубл монди, мисол 6000 рубл бонус мегирӣ. ҳамин хел то 6500 рубла. ссилка барои регистратсия кардан ва промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрепи шудага. Ментальный диктатор. Николай Чаушеску хеле ҳам нигарон буд дар бораи саломатиш ва намуди зоҳириш. Ман намедонам хай саломатиш мумкин мехост ки дар сари вазифа бештар зиндагӣ куна ва намуди зоҳириша чӣ ба ӯ нигоҳ мекард, намедонам барои он хотир ки всё равно чӣ қадар красавец ҳам ки набошӣ, бини зана дява ҷавай. Но ба ҳамае нигоҳ накарда, ӯ хуб ҳаракат мекард, ба чизҳое ки мехӯрад сигор намекашид ва ҳар рӯз баъди абед хоб мерафт. Тамбал. Дар телевизионҳо фармон дода шудагӣ буд ки Николай Чаушескуро ҳамавақт аз тарафи хубаш намоиш бутанд, яъне ки тарафҳои фотогеничниша нишон бутанд ва ягон вақт бояд ки нишон дода намешид факти қади пасти ӯ. аз ҳамин хотир ӯро дар канори ягон политикҳои хориҷӣ ё ки дигар политикҳое ки аз қадди ӯ қадшон баланд буд, якҷоя ба намоиш намегирифтанд. яъне ки ӯ палтарашка буд, қаддаш 1 метр 65 сантиметр буд. барои корҳо назорат мекард махсус службае ки дар правительства кор мекард. як вақт ҳамин хел ҳолате мешавад ки редактори ҳамун барнома президента дар ҳолати маргат кардан ва зайкат карданаш ранги исмати ислом гилит гили мусорка хидид ранги чисотка панд мекунад видеоша, ки дар натиҷа и коргара 3 моҳ аз вазифа озод мекунанд. дар ягон видео сабтҳо ва ё ин ки эфирҳо Елена Чаушескуро аз бараш сёмка намекарданд ба хотири биниш, яъне ки мақсад ӯ намерасид, дар кадр намеғинҷид, фақат прямой ӯра намоиш медоданд. ва ин кор дахл дора албатта ки дар суратҳошам. суратҳоеша ки дар телевизор намоиш медоданд танҳо суратҳои солҳои 40 буд, ки дар оҷа ӯ хубтару ҷавонтару ёштар метавонанд. хатя дар вақти ёшид бинид майда нест, ҳамо биня яваҷавай. Николай Чаушеску хеле ҳам шикора дӯст медошт. барои он хотире ки Николай Чаушеску ба шикор барояд, пеш аз ба шикор баромадани ӯ коргарои ӯ доруҳои хоб мезаданд ба хирсҳо, яъне ки успокоител, то ки ӯ ором бошанд ва ӯ шикор карда бутонад. ва ягон коргари администратсияи ӯда иҷозат набуд ки аз шумораи шикоркардагиҳои президент ӯ зиёдтар шикор кунанд. агар президент 10 хир зада боша, то наза ягонта. диктаторда аз хориҷи кишвар либосҳои хеле ҳам қиматбаҳо меоварданд, лекин ӯ либосҳои қиматбаҳоро танҳо дар вохӯриҳои официалӣ ё ин ки бо ягон хориҷиҳо мепӯшид. бо вохӯрӣ бо шахсҳои деҳқон ё ин ки халқи худаш либосҳои кӯҳнатар мепӯшид бо мувофиқи фармони ҳамсараш. яъне ки ҳамин тариқ ӯ нишон медоданд ки ба халқи мо ҳам яке аз аъзоҳои шумоем. мақсад мо шумоем, лекин мо дар шоколад зиндагӣ мекунем, шумо дар пучоқи шоколад. чӣ қадар муддати дарозе ки власт дар дасти оилаи Чаушеску мешавад, ҳамон қадар нигаронии ин оила ябора сахттар шидан мегирад. намедонам барои чӣ, яъне ки уже аллакай ҳис мекунанд ки чо тавози переворот мешавад. ва дар службаи охранаи худи Чаушеску
40,000 одам буд. Тасаввур мекунен? Вот представляешь, Карл, 40,000 одам. ва аз ҷумла на танҳо худи Чаушеску-ро охраният мекарда ки қадар миқдор одам ва боз аъзои оилаи ӯро. дар тамоми заминҳои Бухарест таҳхонаҳо ва махсус ходҳои пинҳонӣ канда шудагӣ буд барои пинҳон шудан ва пинҳон кардани яроқҳо. ҳамчунин дар атрофи пойтахт роҳҳои зеризаминӣ канда шудагӣ буд ки ӯо ба аэродром мебурданд. дар дарбори президент ки аз шаҳр берун буд, бункери зидди атомӣ дошт. намедонам ки тоест ки диктаторро, яъне ки одамое ки ҳам қадар золимӣ мекунанд, мисол чиз мекунанд ба кишвар, ва чӣ фикр мекунанд ки типа ма 40,000 сарбоз дошта бошум, маро во ҳифз мекунанд. иша фикр намекунанд ки ӯ сарбоз аз халқай рӯзе мешавад ки мегардонанд автомата нисбати худаш. яъне ки уже ҳис кардаин дар ин гап чӣ мешавад ози охирона шуда. Чаушеску хеле ҳам сахт метарсид ки ӯро мекушанд, яъне ки халқ не, ай наметарсид ки меоянд я автоматш мезананд, ай метарсид ки ӯро мумкин заҳролуд кунанд ё ин ки ягон гирифтори ягон беморӣ шавад случайна аз воздух. мисол дар вақти расидан бо ягон ашё ё ин ки салом кардан бо ягон шахс, ӯ ҳатман дастҳои худша бо спирт мешӯшт ки спирт ҳамавақт дар назди охранникои ӯ буданд. дар вақти сафар карданаш ҳамавақт ҳамроҳи ӯ инженер химик сафар мекард бо лабораторияи портативнии худаш ки ҳамроҳи худаш ӯ лаборатория гирифта мебурд. И барои чӣ буд? Барои аз санҷиш гузаронидани хӯрок ки ӯ заҳролуд карда шудагӣ набошад. ҳамин хел факти дигар маълум ае ки вақте ки Чаушеску ба СССР меояд, хӯрокҳое ки барои омода мекунанд, ин хӯрокҳо омода мешавад аз продуктаҳое ки тавассути самолёт аз Руминия меоранд барои ӯ. хай мемури як бора авқот кунӣ, як тағвақда шӯрбо бигири роҳӣ куниша. Продуктҳоро ба самолёт роҳӣ мекунанд, дар инҷа хӯрок тайёр мекунанд ва дар назди ӯ мебардоранд. охи беақл набошӣ, одаме ки заҳр будозад, ту продукта роҳӣ кардӣ, дар ҳамон вақти продуктҳоро дар инҷа тайёр кардастиам ку ҳамҷа медӯз охи. мегӯм ма беақлам ки. албатта ба он нигоҳ накарда ки продуктҳоро аз кишвари худшон меоранд, бо баъди хӯрок омода шудан махсус врач буд ки ин хӯрока месанҷид. мечашид, типа врач намбра ба ма мехӯрам. тамоми ашёҳои лозима ба мисли салфетка ва белиёҳои таҳпӯш аз Руминия дар дохили махсус пакетҳое ки печат зада шудагӣ буд ва ин пакетҳо дар дохили контейнерҳои пластикӣ ҷойгир карда шудагӣ буд меоварданд. ва дар меҳмонхонае ки ӯ қарор дошт, албатта ба ғайр аз оне ки ҳама ашёҳош аз худшай, бо баъди ҳар як дофе ки ӯ вориди ҳуҷра мешид, тамоми салфеткаву таҳпӯшҳову дигар простину дигар чизҳо бо дополнительно утуғ карда мешиданд. типа микробоша мекисанд ё чӣ мекарданд. лекин як чиз тасаввур кунем бардоре ки ҳамин қадар рафторе ки мекард барои бехатарии худаш, охиронда чӣ хешид ки мурд. дар ин бора ҳам гап мезанем, то охира тамошо кунем. ба шумо тавсия метавам ширкати Азия Маркета ки чанд муддатай бо бисёр блогерҳо ҳамкорӣ мекунад. ин маънои ӯро дорад ки дороҳои Азия Маркет гиёҳӣ ва оригиналанд ва барои чунин бемориҳо кӯмак мекунанд. барои он касе ки харобаю мехоҳад фарбеҳ шавад ё ин ки баръакс, барои шахсоне ки хеле ҳам дӯст медоранд ки риш дошта бошанд, лекин мутаассифона риш надоранд ва ҳамчунин барои шахсоне ки аллакай мӯи саршон пеш аз вақт рехта истаед ва ҳамсинфҳошон барои ӯ механданд ва арӯсҳо нигоҳшон намекунанд. барои бахуват кардани мардонагӣ ва дароз кардани муҳлати ҳамхӯбагӣ. подожди, мардонагӣ бахуват шид, значит муҳлати ҳамхӯбагӣ ҳам дароз мешавад. ва барои доғи рӯву доғи пӯсту ва бисёр бемориҳо, бардора номрое ки дар болои экран дидестен, алоқа кунен, пурсен ки чӣ беморӣ шумо дорен, аз чӣ ранҷ мекашен ва фаромӯш накунед ки аз номи канал агар гап занен 20% ба шумо скидка карда мешавад. соли 1978 дар вақте ки ӯ ба Лондон меояд, тамоман як кори шармандагии дигар рух медиҳад. оилаи шоҳона бо хушҳолӣ президента пешвоз мегиранд дар Букингемский дарбор. барои миннатдории худша ба ин гуна пешвоз гирифтан нишон додан, Николай Чаушеску сар мекунад барои кофтукоби жучокҳо дар ҳуҷра тамоми пастелни белиёҳоро иваз мекунад. дар вақти хӯроки нисфирӯзӣ боша, ба пешхизмат фармон метад ки хӯрока
бычашавал худаш. Зебогии руминӣ. Дар вақте ки президент машғул буд бо аз назар гузаронидани хӯрокҳо то ки о заҳрлуд набошанд ва бо шикори хирсҳое ки аллакай доруи хоб укол карда шудагиянд, ҳамсари ӯ машғул буд бо пул ҷамъ кардан. Оила соҳиби 20 дарбор буданд, лекин ӯ зиндагӣ мекарданд дар дарбори 80 ҳуҷраҳое ки аз шаҳр берун буд бо номи Баҳор дар соҳили дарёи Харастрео. дар дарбор ҳама мебелу чизҳои лозимаро Елена Чаушеску ба вкуси худаш мемонад. яъне ки дар инҷа ҳама хуб боша бояд як бора. мақсад ягон чизи нӯкдор набоша мисли биниш. бояд калта боша ки аз биниш напаминат накунанд. мебел бо стили Людовики 14. абойҳои шолкӣ. тасаввур мекунед бародар? абойҳои шолкӣ. қолинҳои форсие ки дастӣ бофта шудагиянд. панелҳо аз дарахтҳои қимат ва ҳамчунин баъзе ҳуҷраҳо ороиш дода шудагӣ буданд бо мозаика, мрамора ва оинаҳое ки аз мурански шишаҳо тайёр карда шудагӣ буд ки ӯ оварда шудагӣ буданд аз Венетсия. дар деворҳо овезон буданд картинаҳои рассомҳои машҳуртарини ҷаҳон. яъне ки ӯ просто аз галереяи миллии Руминия бо фармони Елена Чаушеску гирифта шудагӣ буданд. яъне ки аз музей гирифта дар хонашон мемонданд картинаҳои миллира. бештар ҳамсари ӯ дӯст медошт чизҳои тиллоира. тамоми чизҳое ки дар хона мумкин буд аз тилло карда шудагӣ буд. аз лейкаҳои ҳамом то приборҳои ошхона. ҳуҷраи духтари ӯ Зоя ба монанди будуари королеваи Франсия Мария Антуанетя карда шудагӣ буд. ҷои хеле ҳам калон ҷудо карда шудагӣ буд барои либосҳои оилаи диктаторҳо. ҳамсари диктатор хеле ҳам коллексияи зиёди шӯбаҳо ва либосҳои дизайнерӣ дошт. аз ҳамада чизҳои қиматбаҳои ӯ ин буданд пойафзолҳо ки ӯ ороиш дода шудагӣ буданд бо сангҳои қиматбаҳо, яъне ки бриллиант. аз чизҳое ки ихта ороиш мет, яъне ки зари зевар дар зани диктатор ҳамон қадар зиёде буданд ки просто бояд бишинӣ придумад кунӣ ки ӯро чӣ гуна истифода барӣ ва кай. албатта ки дар бораи вини погреб, бассейн, спа-салон, оранжереяи хонагӣ ҳамаи ин гуна чизҳо дар хона буданд, яъне ки дар дарбори ё иш уже понятно. кинотеатр ва дар ҳавлии дарбори ӯ товусҳо сайру гашт мекарданд. ва аз ҳамада чизе ки айни замон шуморо метавонад ози ҳайрон кунад, виллаи шахсиш, яъне ки дарбори шахсиша ҳатто дошт саги диктатор. саг. як вақт лидери партияи либералии Великобритания ба диктатор як кичикча лабрадор туҳфа мекунад. Чаушеску ӯро номи Корбу мемонад ки аз тарҷумаи руминӣ зоғ мешавад. ҳамин хел гап ҳастае ки дар кӯчаҳои Руминия ин саг сайругашт мекард бо лимузини давлатӣ, бо кортеж аз мотоцикло, албатта ки бо шофёри шахсиш. саг дар лимузин бо шофёри шахсиш ки аз паси пеши ӯ кортежи мотоцикло рафта истад. дар дарбори саг отделни ҷои хоб буд, яъне ки спални ки дар уҷа насб карда шудагӣ буд телевизори шахсӣ ва телефон. телефон сагда чи дар кораи ман намедонам, реални бародарома прикол накардесам. телефон дошт. шав сага ба назди диктатор меоварданд ки ягон соат ӯ дар зонуи ӯ хоб рава. агар ки ҳамаи бародаро шуморо ҳайрон накарда бошад, баъдан саг званияи полковники қувваҳои ҳарбии Руминияро мегирад. пуф. это взрив мозга. ба ғайр аз ҳамаи пасоли руминие ки дар Лондон буд, аз махсус магазинҳои қиматбаҳо, махсус бисквитҳои сагӣ, яъне ки хӯрокҳои қиматбаҳое ки барои сагҳо пешбинишудагӣ харидорӣ мекард, ҳар ҳафта тавассути дипошта ба Бухарест, Руминия мефиристонд. дар ана ҳамин ҳолати бойгарии диктаторе ки мо дар бораш гап задем, агар дар бораи халқ гап занем, одновременно дар ҳамин вақт халқ дар ҳолати хеле ҳам қашоқӣ зиндагӣ мекарданд. саволе ки аз ҳама камтар ӯ дар бораш диктатор фикр мекард ва ягон чора мехост бина, ин саволи беҳтар кардани вазъияти халқ буд. яъне ки ӯ дар бораи хубу беҳтар кардани вазъияти халқ умуман фикр намекард. главне ки хӯрокҳои қиматбаҳо ҳар ҳафта барои сагаш аз хориҷи кишвар
расонда шавад. Тамом. Аввалин ӯ ба хулосае меояд ки чӣ хеле ки шава нашава бояд қарзи давлатиро супурдан дар кора. Ва ба ғайр аз ин ба хотире ки хича дар таърих мондан мехоҳад бисоза дарбори парламента. Барои сохтани дарбори парламент ӯ да лозим мешава ҷо, яъне ки бояд ҷо тоза кунӣ ки ӯ парламенти калона бисозӣ. дар натиҷа ӯ нобуд мекунад аз замин 19 церква ва 30,000 хонара. яъне ки ба ҳама он хароҷотҳои калоне ки дар сохтмони ин бино сарф мешава нигоҳ накарда, ва метавонанд ки то охира ин биноро бисозанд. лекин охири сохтмони ин бино албатта баъди марги худи Николай Чаушеску анҷом меёбад. айни замон дар дуруни ин дарбор парламент кор мекунад. дар баробари калониш ин бино хурдтаракай танҳо дар ҷаҳон аз пентагони америкоида. ва дар ҳамин вақт ба хотири расёд кардани қарзи давлатӣ ва харҷҳои хеле ҳам калон кишвара боз ҳам ба қашоқӣ ва эконом кардани хеле ҳам сахт гирифтор мекунад. дар ҳама чиз ӯ эконом мекардан. дар магазин ворид мешид маҳсулоти текстилӣ на зиёда аз 15%. барои халқ дастрас буд на зиёда аз 6% сӯзишворие ки дар худи кишвар истеҳсол мешавад. намерасид доруворӣ ва хӯрокворӣ дар магазинҳо. хеле ҳам сахт эконом мекардан қувваи барқа. телевизор дар як рӯз 2-3 соат мехонд. дар квартираҳо иҷозат дода мешид истифода бурдани танҳо як лампочка ки зиёда аз 15 ватт набоша буд. тамоми Руминия дар вақтҳои шабона ба мисли гур буд. ва албатта ки дар ин гури торик аз як ҷо рӯшноӣ меомад. ин рӯшноӣ куҷое ки угадат кунен? чӣ хел угадат намекунен? дар бори худи диктатор. мардум бо хуну арақи ҷабин ҳаракат мекунанд ки қарзи давлатии кишвара паст кунанд. то соли 86 ӯ аз 11 то 6,4 миллиард доллар кам мешавад. аммои апрели 89 сол Чаушеску бо фахр эълон мекунад ки қарзи кишвар пардохт карда шуд 100%. лекин хирсандии диктатор дуру дароз давом намекард. поёни режим. косаи сабри халқ ҳамун сол соли 89 лабрез мешавад. девори берлинӣ чапа мешавад. советский союз барҳам мехӯрад. югославия ва коммунистҳо позитсияи худшона дар Европа аз даст метан. эътирозоти халқӣ паҳн мешавад дар тамоми кишвар. моҳи декабри соли 1989 мардуми норозӣ аллакай ҳуҷум мекунанд ба пойтахти кишвар Бухарест. албатта ки дар ин ҳолат мисли дигар диктаторҳо Чаушеску ҳаракат мекунад ки аз кишвар бигрезад, лекин наметавонад ин кора карда. чӣ хеле ки дар аввал гуфтем зеризаминӣ бункерҳо ва лабиринтҳо сохтагӣ буд, ӯ ба ӯ ёрдам дода наметавонанд. пилоти вертолёте ки дар ӯ мехост ки Чаушеску бигреза, дар байни майдон вертолёта мешнона ва мегӯяд ки ба тарафи повстанцҳо мегзара. Николай бо ҳамроҳии ҳамсараш ҳаракат мекунанд бигрезанд бо мошине ки охранникош аз раҳ мегиранд аз як одами дигара. лекин дар байни раҳ шофёр мошина манъ мекунад бо суханҳое ки бензинам тамом шуда братан. фроин. дар охир заключёниёро яъне ки президент ҳамроҳии ҳамсараш дастгир мекунанд ва суд як бора ӯро ҳукми қатл метаҳад бо як чанд статья ки дар байни ӯ буд геноцид ва нобуд кардани экономикаи давлатӣ. 25 декабри соли 1989 зану шавҳар паронда мешавад. ба бадани ӯ тақрибан 30 тир холӣ карда мешавад ки ин ҳолат ҳамон қадар тез мегзарад ки даже ҳисоб карда наметавонед донаҳои тирроро. албатта ин видеоро ман наметавонам дар ҷавози айни замон нишон диҳам. дар телеграм канали ман метавонед тамошо кунед. ссилкаш дар описанияи видео аста ва болои видеодам мебуроям хеле набират мекунед. телеграм канал медуроен тамошо мекунед. пеш аз оне ки ӯро ба қатл мерасонанд, ҳамсари ӯ солдатҳоро хеле ҳам суханҳои бад гуфта дашном мекунад ва ҳардуш ба солдатҳо мегӯянд ки шумо ҳақ надоред ки дасти моро биқапен. вообще шумо худтон киен ки дасти моро меқапен, моро набанден. аввал мехоҳанд ки ӯ ёра якдигариша делна бипаронанд, лекин ӯ мега раст мепаронен, моро якҷоя бипаронен, мо любов марков дорем. короче охирон ҳардуша мебанда мегӯяд давайти дити отсюда. короче ин ҳолат дар телеграме бардоро фикр рахтатон дар комментария бинависен. видеоҳои ояндае ки шумо дар бораш мехостен тамошо кардан иёшама бинависен.
ҳамада хайр, то видеоҳои оянда аганем.